бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, ширкати садо ва симои шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент силсила барномаи «Тоҷикистон хонаи умеди моро» бо мақсади инъикос намудани дастовардҳои 30 соли истиқлоли мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент аз ҳудуди ҷамоатҳо ва маҳаллаҳои шаҳр омода ва пешниҳоди шумо карда истодааст. ба ҳамин манзур барномаи навбатии мо низ аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, деҳаи Деваштич тақдими шумо мекардад. дар ин барнома мо шуморо бо фаъолияти иншооти деҳаи Деваштич ва самти фаъолияти сокинонаш ошно месозем. дар деҳаи Деваштич ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан 2180 нафар аҳолӣ зиндагӣ дошта 392 хоҷагиро ташкил медиҳад, ки ҳамаи сокинонаш бо шукргузорӣ аз сулҳу субот ва ваҳдату якдигарфаҳмӣ барои пешбурди зиндагии шоистаи хеш саргарми анҷоми амалҳои нек ҳастанд. яке аз сокинони сарбаланди ин деҳа, соҳибназаров Шариф, барои ободии диёри худ ва осон гардидани мушкилоти мардум маркази хизматрасониро сохта ба истифода додааст, ки бинои ин марказ аз 2 ошона иборат буда, дар он фаъолияти мағоза, коргоҳи дӯзандагӣ, сартарошхона ва чойхона ба роҳ монда шудааст, ки дар маҷмӯъ 10 нафар соҳиби ҷойи корӣ доимӣ шуданд. сатҳу сифати таълиму тарбия дар ин ҷо чӣ гуна аст? мо барои дарёфти посух ба ин суоламон ба муассисаи таҳсилоти миёнаи асосӣ рақами 1 ташриф овардем. мутаассифона зимни мушоҳидаҳоямон ба мо маълум гардид, ки дар ин муассиса шароити таҳсил он қадар хуб ба талабот ҷавобгӯ набуда, омӯзгорон ва волидони хонандагонро нигарон кардааст. чунки бинои ин муассиса соли 1997 сохта шудааст, ки дар як ҳолати ногувор қарор дошта дар 2 баст хонандагон таҳсил мекунанд. ва чунин ба назар расид, ки норасоии синфхонаҳо, набудани оби нӯшокӣ ва норасоии мизу курсӣ яке аз мушкилотҳои асосӣ ба шумор меравад. ҳоло ба ин навори мо таваҷҷӯҳ кунед. дар ҳамин синфхонаи хурде, ки ба мисли як утоқи корӣ аст, 40 нафар хонанда таҳсил менамоянд. зимни наворбардорӣ омӯзгорони ин муассиса аз мо хоҳиш намуданд, ки чунин мушкилоти ҷойдоштаро ба гӯши мақомотҳои дахлдор бирасонем, то ин ки барои рафъи он чораҳои зарурӣ биандешанд. пас аз мушоҳидаи ин манзараи нороҳаткунанда, мо барои таҳияи яке аз бахшҳои дигари ин барнома, оилаи намунавӣ ба манзили Ҳақбердиев Акбар ваӮроқбоева Мастура раҳсипор шудем ва бо аъзоёни оилаашон доир ба зиндагӣ, рӯзгор ва кору фаъолияташон суҳбате оростем. инак фишурдаи суҳбати мо манзури шумост. وقتی درس میدیم که همین خیلی گرم میشه که ایستاده نمیتونیم. یک استول چند میشه؟ 4 کس میکشن؟ ها، در من همین یک وای پرتا گویا 3 کسی 4 کسی میشینن. من Ҳақбердиев Акбар сокини ҳамин маҳаллаи Деваштич, соли таваллудам 1963 аз 1988 сол ҳаминҷа маҳаллаи Деваштич ба омадем. хай хондам, мактаби бистюният тамом кардам. баъди мактаб табакзавод кор кардам. баъд аз кори табакзавод хизмат, аз хизмат омадам, рафтам бо хондам ба Молдова ба Кишинёв, шаҳри Кишинёв. ҳамҷа 4 сол хондам. соҳаи табак ба технолог табак шуда кор кардам. табакзавод ба 20 сол кор кардам. хай мана ҳамин соҳиби 3 фарзанд оила дошта кай буд? 88 соҳиби дошта. чанд фарзанд буд?
سه فرزند یک پسر کلونی دو دختر از پسر دو نبیره دختری دارم از دختری یک پسر و دو دختری نبیره دارم فرزند همه شما اویله دار؟ فرزندو اکنون من همین سیما کشه خدا خواهد پای قدماتون بودیتون برو ورداسیم خدا باشد امین خب сабаби якҷо шудани шумои ҳамсаратон кӣ ва ё чӣ буд? яъне шумо бо интихоби худ оиладор шудед ё бо интихоби падару модар? акун бо соҳиби падару модар ҳурмати калон дигар бо албаттара калонна бо ҳурматиша ба ҷо овардан дар кор. интихоби падару модаратон масалан ба шумо пушаймон намеорад? шумо пушаймон нестед аз интихоби падару модар? не худо ба шумо нағз ҳурмати якдигар калон бо ҳурмати падару модаре кардан дар кору бо ҳамун гапи ҳамунам гӯш кардан дар кор де. оё ягон маротиба дар тӯли ҳамин оиладоршавиятон то ин ҷониб бо ҳамсаратон ягон бор муноқиша ҷангу ҷанҷол кардагӣ ҳастед? оид ягон масъала ягон хай нест акун зиндагӣ бо пасту баландиам ҳаст мисол ҳамеш бо сабр кардан дар кор де. худованд мегӯяд ки ҳамин сабр кунига бо баракеш дигар хел мешавад. хай зиндагӣ пасти баландӣ дорад ҳамеш ба тоқат кардан дар кор. ҳозира ҳамин оилаи ёше мебинед ҳамин 1 сол 2 сол зиндагӣ мекунад тоқат намекунад. ҳозир ҳамхеле хай худованд иноим ягон кас ба ҳамхел рӯза нишонат як тинҷият саду хай ҳамвақт ҳама оилаҳо тинҷ бошанд. хеле хуб қайд кардед. оилаҳои ҷавоне ки ҳастанд аз ҳам зуд ҷудо мешаванд аз 1 сол 2 сол. яъне ин як доғи ҷомеа аст ва пешҳои миллат ҳам дар вохӯрии худ таъкид мекунанд пайваста ки барои бартараф кардани ҳамин мушкилӣ бояд ҷомеа бетараф набошад. аз нигоҳи шахсии шумо чаро оилаҳои ҷавон аз ҳам ҷудо мешаванд? сабаби аз ҳам ҷудо шудани оилаҳои шумо дар чӣ мебинед? акун нофаҳмӣ як бо аз паси яхтек зиндагӣ кор мисол мерӯем дастя мисол яхтек як ин ҳаёт де кор бимерӯем мебиён шароит ҳамхеле мешуд ки якдигар фаҳмӣ намешуд аз ҳамунҷа гап мешуд мисол телефон ба ки якдигар нофаҳмӣ мешуд мисол ин оилаи ҷавоно ба мехоҳам ки ҳама вақт ҷавоно якдигар фаҳм шаванд сабр кунанд тоқат кунанд пасти баландӣ ба ҳаёт ба ҳама вақт. лутфан мегуфтед ки дар давоми 30 соли истиқлолият шумо чӣ тағйиротҳоро дидед? яъне нигоҳи шумо дар бораи 30 соли истиқлолият фарқияти зиндагӣ дар даврони шӯравӣ ва имрӯза дар даврони истиқлолиятро шумо дар чӣ мебинед? чӣ фарқият аст? фарқияташ ҳозир акнун ман мегӯям мақсад ҳозир ҳама тарафа ҳозир ҳамин халқ тинҷ шуда рафтааст рафта кор кара омадааст бо ҷомеаам тинҷ шудааст мана ҳозир шаҳрам обод шуд мана одамое ки маҳалла обод шудааст аз ӯзбекистони ҳамсоя омада дидосем ки ин панҷакенти мо тараққӣ карда рафтааст гуфтасем раҳоя дида ҳайрон шудасем гуфтасем ки ҳамхелин асвар пасвар боли мо ба ин хеле нашудааст акнун шудааст гуфтасем мо гуфтем хай худо бошуд ҳамин тоҷикистон тинҷ бо ҳамин тинҷ шуда равад албаттара бо ҳамин ободӣ шавад макон ба. ман нуруллоева мастура соли 1970 дар мактаби миёнаи рақими 30 ба номи лермонтов 10 сол хонда тамом кардам. пас аз хатми мактаб ба оила баромада соҳиби 3 фарзанд шудам як писару ду духтар. дар соҳибкор будам чанд сол дар бозори гулистон савдо мекардам. ҳозир 1 сол боза хонуштагӣ шукри худо хеле мо кор мекунам ва набераҳо ба тарбияи набераҳо ба. хоб имрӯз вақти бештар вақти холигии худро дар ҳалқаи набераҳо шумо дар ҳалқаи набераҳо мегузарам. ғайр аз машғул шудан ба тарбияи набераҳо боз чӣ кор мекунед? мисалан бо чӣ кор машғулед? зандагӣ созу соз рӯбичини хона то келимомадана
лутфан мегӯед ки шумо аз интихоби ҳамсари худ пушаймон нестед? Не, шукри худомо расол зиндагӣ кард. Ҳамеш нас. Якдигар фаҳмӣ. Ягон камбутӣ надорам ман. Ман ҳазор бор шукр мекунам. муносибати шумо бо келин, муносибати келин бо шумо чӣ гуна аст? Бисёр нас. Бисёр нас. Келинам аз оилаи нас. Ман аз келинам розӣ. аз ҳамонаш розӣ ки барои ягон бор гап намезанам. Аз гапи гуфтагим намебурам. дар оилаи шумо масалан келинатон вақт аз оне ки мехоҳад аз хонаи шавҳар ё аз хонаи шумо ба хонаи падару модар ё хешу ақрабоаш биравад, аз ки аввал иҷозат мегирад? аввал аз ман, баъд аз шавҳарашам иҷозат мегирам. Беиҷозат намебурам. агар шавҳарашон даст норазшон масалан дар ягон ҷо бошанд ки дигар ба он кас алоқа карда натавонанд, яъне ба тариқи телефон, дар он сурат худи шумо ҷавоб медиҳед? албатта ҷавоб медиҳам. дар баробари иҷозати шавҳарро гирифтан аз шумо ҳатман иҷозат мегиранд? албатта беиҷозат ягон бор набуромадед аз дар бозӣ. дар ҷомеаи мо баъзе гапу калочаҳо ҳаст, мегӯянд ки на ҳама хуштомадҳо бо арӯсони худ муносибати хуб доранд. шумо ҳаминро қабул мекунед? ҳасти хеле бисёр аст. дар ҳамин мавзӯъ бештар айби ки аст аз Айби калон. фикри шахсии шумо? фикри ман ки айби калоно агар ихтирека хурдуба нас тарбия кунанд аҳамияти ҳақиқи кору бисёр намешуд. вақте ки духтарча аз хони модараш ба хонаи шавҳараш мебиёд, албатта вай зиндагӣ ба тайёр не. вай як вақт дар кор ки хуштомад тайёр кунад. вай тарбия кунад. чӣ хеле фарзандатонро тарбия мекунед, келинам бояд ки тарбия кунед. шумо вақт аз оне ки масалан ба келинатон фарз кардем як коре мефармоед, вале ба таби дили шумо анҷом дода наметавонад, як маротиба, ду маротиба, се маротиба, валекин наметавонад ба таби дили шумо ҳамон корро анҷом диҳад. дар ин гуна ҳолат шумо бо келинатон чӣ гуна муносибат мекунед? дастгирӣ мекунам, ёрдам метиҳам ба шумо. бошад беҳдаи ҳама кор ба фикрам ки мекунам. мефаҳмонам, мебонам аз Бо вақте ки ором, наметавонам ёрдам мекунам. ду қасам мекунем. хуб, камакар аз рӯзҳои гузаштаи худ қисса кунед. замоне ки хонаи шавҳар омадед ба ҳайси келин, чӣ рӯзгоре доштед? чӣ камбудиҳо буд? ман ба оилаи бегона не ба қису табор оиладор шудам. вақте ки манам ба хонаи шавҳар омадам, 18 сола будам, ӯҳдаи ҳама корро намебаромадам. модарарисам ба ман ҳамчун модар ёрдам додам, мана дар роҳи дуруст тарбия кардам. бисёр аз ман розӣ будам, ман аз хуштомонам розӣ будам. ҳамхел мо 5 сол бо модарарис зиндагӣ кардем. бо вақти хушу бо димоғи чоқ ман хонаи дар кардам, мона ба инҷа фистондам. мехтар сол дар инҷа зиндагӣ каросем. дои не ки падарису модариса гирифтем, мумкин ба ҳамин ба рӯзои нек расидем. охир гуфти одамои қадим ки бе пир наравона мегуфтад. ҳамхел хай рӯзои нағз, ҳамеш нағз, хай рӯзои сахтам дидем, камбутиҳои бисёрам дидем, ба ҳамеш тоқат кардем. бо дастгирӣ якдигар бо мана хай рӯзои нағз дидем, фарзандои хонондем. писарам хонд, маълумоти олӣ дорад, шабакавии барқова кор кард асосид. фикри шахсии шумо дар бораи ҷудошавии оилаҳои ҷавон чист? чаро оилаҳои ҷавон аз ҳам ҷудо мешаванд? сабабаш ҳамин сабаби асосиаш якдигар мефаҳмем. вақте ки ҳамин барчаҳоям ба хонаи ҳамин шавҳар мероянд, бояд ки тайёр бошам. ҳамон модарариса ҳамон шавҳар як ҷо нарав гуфт ми наравам, ҳамин корро накун гуфт ми накунам. барои калоно ба дар гап мезанам. кори дуруст нест. кори дуруст не, албатта кори дуруст не. ки мебардорад? як бор тоқа мекунем, ду тоқа мекунем. мо мехостем ҷо як суоли дигар ба шумо бидиҳем, вале хоҳиш мекунам ки дуруст қабул кардем суолро, чунки фарз кардем дар хонаи духтари шумо ягон нофаҳмӣ мешавад. агарчи духтари шумо вақте ба назди шумо меояду мегӯяд ки ба хонаи ман ҳамин гуна нофаҳмӣ шуд, ҷанҷол шуд, хулоса бо хуштомад шояд бошад ё бо шавҳар, худо накунад, дар ин гуна ҳолат шумо бо духтаратон чӣ гуна муносибат мекунед? ба духтарам 11 сол шуд, ба оилаи нағз ба шавҳар баромад. ман аз додотам розӣ. модарарисашам инсони нағз, падарарисашам инсони нағз. вақте ки ягон камбутӣ шавад, ягон гай шавад, ба хонаи ман биёд ё ягон шикоят кунанд, албатта ман тоқат мекунӣ, тоқат кардан дар кор. ҳамеш нағз мешавед.
و هم خیلی نصیحت میکنم و بسیار نصیحت میکنم. در کلینم هم نصیحت میکنم، در دخترم هم نصیحت میکنم. یعنی کوشش میکنید که با همانها باشن. البته که یگان یکدیگر فرزند فهمی باشن، انسان البته. بازگشتی خانه پدر و مادر نشود. بسیار خیلی من نمیخواهم. من این دویمش هم موضوع فوتیه و دختر توی داره مهون هستی که با انشاءالله. هر روز نصیحت کردم ایستم که بچه ساعت خام میخونی، خدمتی حمله میخونی، دیگه حمله میابی، دختر همیشه ناز میشه. من آچیلدیو فاطمه حبیبوونا سال 1995 به دنیا آمدم. سال 2001 مکتبی با صنف یکم در مکتب میانه رقم 47 صنف یکم قدم مانده. سال 2013 آن را ختم کردم. بعد ختم مکتب میانه یک سال در سیخ دوزندگی لیمپوپو فعالیت کردم. بعد در سن 19 سالگی به شوهر براندم در عالی عقد دفاع. سال 2016 بعدی با کالج آموزگاری شهر پنجگین داخل کرد. اختصاصی متمتیک اینفرماتیک هم داخل نمودم. با دستگیری این کس من 3 سال در کالج آموزگاری شهر پنجگین تحصیل را ادامه داده. سال 2018 آن رو ختم کردم. بعدی ختم دانشگاه و کودک خودی مرکوم به دنیا آمد. بعدی اون 3 سال بعدی آن رو کلان کردم. فرزند دویم. فرزند دویم رو کلان کردم. از این حال 1 سال می شود در لیسه کسبی تکنیکی شهر پنجگین فعالیت می‌کنم. همچون برنامه‌ساز فعالیت می‌کنم. گروه فرزند بودن. امروز 2 آگوست 7 سالگردی وای من باشد. نیکو. خانه‌دار شوی. خانه‌دار شوی هم 7 سالگردی. من در این 7 سالی زندگیم خیلی خودم رو خوشبخت می‌حسابم در عالی عقد دفاع. بینندگان ارجمند، این بود برنامه نوبتی تاجیکستان خانه امید ما از جماعت دهات خلیفه حسن دهه دوشتیچ. بازدید ما از این جماعت باز هم ادامه دارد.